ҳамду ситоиш Аллоҳ субҳанаҳу ва таолоро ӯро шукру сипос мегӯем ва танҳо аз ӯ таоло мадад мехоҳем. Аз ӯ талаби омӯзиш дорем ва аз бадии нафсоямон ва инчунин аз бадии амалҳои зишти худ ба ӯ таоло паноҳ мебарем. Ҳар киро Аллоҳ таоло ба роҳи рост ҳидоят кунад, касе ӯро гумроҳ карда наметавонад ва ҳар киро ӯ таоло гумроҳ созад, ӯро ҳидоятгаре набошад. Ва гувоҳӣ медиҳам ки ба ҷуз Аллоҳ таоло ҳеҷ маъбуди барҳаққе нест ва Муҳаммад фиристодаи ӯст. Аммо баъд, албатта росттарин сухан сухани Аллоҳ аст ва беҳтарин роҳ роҳи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст. Бадтарини корҳо навоварӣ дар дин аст ва ҳар навоварӣ дар дин ин бидъат аст ва ҳар бидъат гумроҳӣ аст ва ҳар гумроҳӣ дар дӯзах аст. Бандаҳои Аллоҳ, аввалин супоришу амри Худованд дар Қуръон дар сураи Бақара омадааст: эй мардум, Парвардигоратонро ибодат кунед. ва ин амр ба ибодати Аллоҳ таоло тақозо мекунад ки шахси мусалмон, инсон бояд бандаи Аллоҳ бошад. Бояд донист ки бандагии инсон пеши инсони дигаре хорию зиллат аст ва бандагии Аллоҳи таоло баръакси ин ҳол иззату шараф аст. Бинобар ин Аллоҳ таоло дар бузургтарин мақом пайғомбарашро ба васфи бандагӣ васф намуда фармудааст: пок аст он зоте ки бандаашро шабона аз Масҷидулҳаром ба Масҷидулақсо сайр кунонид. аз он ҷо пайғомбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба сафари осмон рафтанд. дар ин сафари муборак ва бузург сӯи малакут, Худованд фиристодаи худро бо сифати бандагӣ васф кардааст. ҳамду ситоиш ба Худованде ки ба бандааш китоб Қуръонро нозил кард. дар мақоми нозил намудани беҳтарин китоб Қуръони Карим, Худованд паёмбарашро бо сифати бандагӣ васф кард ва он чизе ки мо ба бандаамон рӯзи Фурқон, яъне рӯзи Бадр нозил кардем, бо сифати бандагӣ васф кард. вақто бандаи Аллоҳ намозашро адо мекард, қариб буд ки ҷинҳо аз издиҳом бар гирди ӯ фурӯ резанд. бо сифати бандагӣ васф кард. ин оят зимнан ба он далолат мекунад ки миёни изҳори бандагӣ ва дуо алоқамандии зич аст. ҳам ба сӯи Аллоҳ мардумро даъват мекунад ва ҳам Аллоҳро дуо мекунад. ва ҳамин тавр убудият, яъне бандагӣ, маънои изҳори зиллату нотавониро дорад. дар луғаи арабӣ роҳи залил, роҳи ҳамворшударо мегӯянд. пас изҳори аҷзу зиллат ҷавҳари убудият буда, агар зиллату хорӣ дар пешгоҳи Аллоҳ дида нашавад, онро бандагии ҳақиқӣ шуморида намешавад. таслим шудан ба амрҳои илоҳӣ шарти убудият аст. инчунин барои таҳаққур пазируфтани убудият мебояд таслимшавӣ ва итоат дида шавад. ҳеҷ мумкин нест ки инсон бандаи ҳақиқии Аллоҳ бошад ва ӯро саркашӣ намуда ба гуноҳ даст занад. банда мебояд ба амрҳои Аллоҳ таоло таслим шавад ва саркашиву нофармонӣ нанамояд ва ба қазову қадари Мавло эътироз ҳам накунад. убудият инчунин бо мавҷуд будани се ҳисси имонӣ ва асосӣ дар банда, яъне муҳаббат, тарс ва умед комил мегардад. бандагӣ аз муъмин тақозо мекунад ки ӯ бояд маъбуд худои худро дӯст дорад, нисбаташ муҳаббат дошта бошад. ин муҳаббат набояд танҳо муҳаббати отифӣ ва забонӣ бошад. мебояд амалу рафтори он шахс ин муҳаббатро тасдиқ кунад. муҳаббати Аллоҳ тақозо мекунад ки банда бояд Аллоҳро ибодат кунад, зеро ҳар дӯстдоре дӯстдоштаашро мебояд итоат кунад. ва ин муҳаббат мебояд аз муҳаббати падару модар, ҳамсару фарзанд, аз муҳаббати молу сарват, тиҷорату ҷоҳу давлат, умуман аз муҳаббати ҳар чизи дигар бештар, муқаддимтар ва дар дил амиқтар бошад. зеро вақте банда Аллоҳро дӯст медорад, ин ҳиссиёт ӯро водор ба ибодат мекунад.
муҳаббати ростини парвардигори оламиён бар банда адои ҳамаи ибодатҳоро осон месозад. банда агар дар дил муҳаббати холиқашро дошта бошад, аз ибодат хаста намегардад, қалбаш малол намешавад. муҳаббати Аллоҳ машаққатҳои тоатро на танҳо осон мекунад, балки ширину болаззат мегардонад. масалан, вақто саҳаргоҳ барвақт барои адои намози бомдод мехезед, на аз маҷбурӣ, балки бо шавқ мехезед. дар адои ҳаҷ машаққат аст, рӯзадорӣ дар айёми тобистон машаққат аст, қисмате аз молро бароварда закот ва ё садақа додан машаққати нафсӣ аст. аммо агар дар қалби банда муҳаббати Аллоҳ бошад, ин ҳама машаққатҳо осон менамояд. инсон ҳатман бояд ба касе ё чизе банда бошад. аллоҳ таоло қалби инсонро бо чунин табиат офаридааст. қалби инсонро ё мол соҳиб мешавад, ё зан, ё маъшуқа, ё дунё ва ё ҳар чизи дигар. агар қалби ӯро чизе аз матои дунёи фонӣ соҳиб гардад, агар инсон бандаи дунё шавад, саодату хушбахтӣ аз қалби ӯ салб мегардад. қалб вақто ба ғайри Аллоҳ таоло баста гардад, соҳибаш дар азобу азият қарор мегирад. дар ин ҳолат банда оромиши қалб, осудагии хотирро аз даст дода, ҳамеша дар парешониву оворагӣ қарор мегирад. аммо вақто ки ба Худованд банда гардад, аз бандагии ҳар чизи дигар раҳо меёбад ва ба озодии мутлақ мерасад. ҳеҷ чизе қалби ӯро наметавонад тасаллуту тасхир намояд. бо чунин қалб ва бо чунин мақоми бандагӣ, агар шахс чизе аз матои дунёро ҳам аз даст диҳад, парвое нахоҳад дошт, чун ӯ медонад ки ҳама молу матои дунё дар баробари неъмати убудият ҳеҷ аст. мақсаду мароми асосии ӯ таҳаққуқи убудият аст ва онро ба ҷой оварда умедаш ба раҳмати Аллоҳ таолост. чаро ки ӯ дар Қуръон хондааст ки Худованд ҳадаф аз офариниши инсу ҷинро баён намуда фармудааст: ман инсу ҷинро наофаридам ба ҷуз барои он ки маро ибодат бикунанд. бандаи ростини Аллоҳ барои иҷрои ин ҳадафи бузургу асосӣ амал мекунад. вақто вазифаи аслии умри худро иҷро менамояд, боқӣ аз дунё чиро аз даст медиҳад ва ё меёбад барояш чандон аҳамият надорад. аммо касоне ки аз чунин маъноҳои имонӣ ва аз ин мақомҳои бандагӣ маҳрум бошанд, ҳама буду набудашон дунё мегардад ва барои ҷамъи он зиндагӣ карда, агар рафту қисмате аз молу дороии дунёро аз даст диҳанд, барояшон мусибат аст. дарҳол ба шикастҳои равонӣ дучор мегарданд. бандаҳои Аллоҳ, умед аз лутфу раҳмати Аллоҳ аз лавозими убудият аст. чун дар қалби банда умеди раҳмат ва умеди расидан ба ҷаннат пайдо гардад, дар анҷоми тоатҳо мешитобад, онро бештару ба шакли беҳтар адо менамояд. бинобар ин, ибодат ин ҳолате нест ки дар инсон мавсимӣ бошад. убудият муваққатӣ намешавад. шоиста нест ки инсон масалан танҳо дар Рамазон шоиста нест ки инсон масалан танҳо дар моҳи Рамазон Худованди таолоро банда бошад, балки ин вазифаи ҳама умр аст ва муъминро мебояд дар тӯли ҳаёт аз ғазаби Аллоҳ таоло битарсад ва аз раҳмати ӯ умед кунад. ва ҳамчунин убудият аз банда тақозои тарсро мекунад. тарс аз Аллоҳ таоло. ин унсурест ки бандаро аз анҷоми гуноҳ, аз лағжидан сӯи корҳои ҳаром нигоҳ медорад. тарс на танҳо барои нарафтан сӯи гуноҳ, балки бандаи итоатгари Аллоҳ мебояд аз қабул нагаштани тоату ибодаташ низ тарс дошта бошад. ва убудият, эй бандаҳои Аллоҳ, ибодат танҳо вазифаи аъзои зоҳирии мо бандагон нест,
балки ибодатҳои қалбӣ низ ҳаст, ки онро дили инсон иҷро мекунад. ва бандагии қалб тарс, умед, муҳаббат, ҳаё аз Аллоҳ, ихлос, сидқ, таваккал ба Аллоҳ, супоридани корҳо ба ӯ таоло ибодатҳои қалбиест, ки дар аҳамият аз ибодатҳои зоҳирӣ бештар аст. амалҳои қалбиро бо аъзо анҷом дода намешавад, ҳаё ё умедро бо даст иҷро карда намешавад ва ҳолатҳои зоҳирӣ натиҷаи ҳолатҳои қалбӣ аст. Масалан, агар марде Аллоҳро зикр карду оби чашмаш ҷорӣ шуд, ин ҷараёни оби чашм аз куҷо маншаъ гирифт? Албатта аз қалби ӯ, зеро дар қалбаш тарс пайдо гашт. ин ҳолати қалбӣ сабаб гашт, ки чашмаш ашк резад. шавқ ба дидору вохӯрӣ бо Аллоҳ таоло низ ибодати қалбист. касе ба вохӯрии Аллоҳ умед дошта бошад, албатта аҷал, муҳлати муқаррарнамудаи Аллоҳ хоҳад омад. Аллоҳ ба бандагони муштоқе, ки Аллоҳ таоло ва дидори ӯро дӯст медоранд, ваъдаи нек дода фармудааст. касе ба дидори Аллоҳ таоло умед дошта бошад, албатта аҷали Аллоҳ хоҳад омад. бандае, ки убудиятро ҳосил намуда бошад, агарчи маргро орзу намекунад, зеро мамнӯъ аст, ки инсон орзуи марг кунад, вале чун маргаш наздик шавад, шод мешавад, зеро марг ӯро ба дидори Аллоҳ мебарад. дар ӯ тарсу ҳаросе дида намешавад, бархилофи шахсе, ки Аллоҳро бандагӣ накарда бошад, ҳолаш акси ин бошад. ҳодисаи воқеае, ки шоҳиди далели ин гуфтааст, қиссаи ба садама дучор шудани ҷавонест, ки чун дар садама афтиду нафасҳои ахири умри худро мебаровард, дар доду фиғони даҳшатноке афтид. бо садои баланд дод мегуфт, ки ман намехоҳам бимирам, мурдан намехоҳам, мехоҳам намоз хонам, мехоҳам намоз хонам. аммо аламовараш ин шуд, ки ҳоло ёрии таъҷилӣ ба ҷои ҳодиса нарасида буд, ки ҷон дод. шахсони зиёде ба вақти марг фиғонҳо бардоштанд, ки мурдан намехоҳанд. ба атрофиёнашон мегуфтанд, нагузоред, ки ман бимирам, нагузоред, ки ман бимирам. аммо ҳайҳот, наздиконашон пеши марги ононро гирифта натавонистанд. убудият, эй бандагони Аллоҳ, дар қалб зоҳир мешавад ва инчунин дар забон низ. масалан, ба василаи зикри Аллоҳ, ситоиш, тасбеҳ, баёни беҳамтоии ӯ таоло, талаффузи калимаҳои нест қуввату тавоноие ба ҷуз аз қуввату тавоноии Аллоҳ. ҳамоно мо аз они Аллоҳ ҳастем ва бозгашти мо сӯи ӯст. бисёр намуди зикраҳо ҳастанд, ки дар вақти таъин кардашуда ва дар вақти нотаъин кардашуда анҷом дода мешаванд, ки таъин карда мешаванд ба миқдоре, ки чанд маротиба бояд такрор карда шавад, ва ё таъин карда намешаванд, анҷом дода мешаванд дар ҷои муайян кардашуда ва ё номуайян, дар ҳолати махсус ва ё ғайри он. намуди зиёди зикраҳо мавҷуданд ва ҳамчунин зоҳир намудани бандагӣ ба воситаи дастон, аз қабили даст фишурдан бо бародари мусалмон, расидан ба санги сиёҳ, маън кардани бадӣ бо дастон ва ғайра. ҳастанд намудҳои зоҳир намудани бандагӣ ба воситаи гӯшҳо, аз қабили гӯш кардани Қуръон, бо чашмон назар кардан ба китоби Аллоҳ, бо бӯй кашидан, бӯй кардани кӯдакон, бӯса кардани онҳо ва ё ҷудо кардани он чизе, ки ба ту амонат гузошта шудааст аз чизи дигар. ва ҳамчунин ҳаст намуди зоҳир намудани бандагӣ бо пойҳо, аз қабили тавоф кардан гирди Каъба ва ғайра. бубин, ки тоати бандагӣ дар тамоми бадани инсон паҳн шудааст, ки он тамоми ҳолат ва мавқеъҳои ӯро бо тамоми вақти ӯ фаро мегирад ва инсон воқеан ба зиндагӣ бо тоату ибодати Аллоҳ шурӯъ мекунад. ин аст маънои бандагӣ, ки то ту бо он зиндагӣ кунӣ. парвардигоро моро аз беҳтарин бандагони худ бигардон. парвардигоро моро аз солиҳон бигардон ва моро аз азоби дӯзах раҳо кун. парвардигоро аз ту омӯрзиш ва аз азоби ту раҳоӣ мехоҳем, эй меҳрубонтарини меҳрубонон. ман ин калимотро талаффуз мекунам ва барои худ ва ба шумо омӯрзиш мехоҳам ва шумо низ аз ӯ бахшоиш бихоҳед, ки ӯ омӯрзанда ва меҳрубон аст.